ҳар кас дар зиндагӣ мушкилӣ дар сараш меояд, аммо ягон чизи арзанда дошта боша мефурӯша, мушкилиша ҳал меояд, пеши ҳар номар гарданкаҷӣ намекунад. Ҳамин бародаре ки мебинӣ мошинчаш тиллоияй BMW X5 2015 118 000 пробег дорад. қарор дорад дар шаҳри Красноярск. Илтимос видеоро паҳн кунед, то охира тамошо кунед. Бо худаш сёмкашам карда, хема сураташо монда истодам. Бародаро мошин лифтакай бигире сворӣ кунед, метунед мақсад ба чӣ мегӯянд дар Тоҷикистон свориш мекунед, метунед дар Россия свориш кунед. Хулоса қатиш чақчақ кунед, аз нӯи бо вуҷуд нашудаш салом гӯед. Салому алайкум. Видеоро то охира тамошо кунед. چهار بالون در حالت نو پچ کاتالوگ پانوراما ягон ошибка надорад, пробегуш 118 000 мил. ҳозир даже русӣ кардагӣ нестем, миля нав омадаги машин недав омад, моҳи мардум омадаги чун